Салом, салом ҳамотон. Чақадар эсимоз прямой эфир сад надода будем, мана як рӯзи бозоранда на ҳамаи шумо ба як прямой эфир сад дидем. Марҳамат, тамошо кунедтон. Салом, салом. Ва алайкум салом. Раҳмати калон, шумоям идоки табрик. Салом, курсчанакон. Курса мефаҳмем. Салом, салом, хоҳари меҳрубон. Ҳаво зӯр, афтобӣ. Юсуфбек чӣ хел шумо? Шукри Худованди меҳрубон, раҳмат, нағз. Аз шумо пурсем, шумо чӣ хел? Салом, раҳмат, раҳмат, ҳамотонам табрик. Раҳмати калон ҳамотон ба ҳамотонам идоки табрик. Шах наҳсос прямой эфир. Ва алайкум салом, хоҳари меҳрубон, наз раҳмат, раҳмати калон. Шумоям табрик. Ҳаво зӯр. Шах шудост. Наход шах шудагӣ бошад. Нигорахон, ва алайкум салом, раҳмати калон, шумоям табрик. Салом, раҳмати калон, навигари чи ҳама на харидкунӣ ҳозир ҳоли одам бисёр буд, ҳозир анча одам кам шудагӣ. Не, бемаска штраф намекунам. Салом, дӯстон, наз раҳмат, аз шумо пурсам, шумо чӣ хел? Ана одамо имрӯз бозоранда анча бисёр. Раҳмат, Маъруфҷон, ин камтар интернетҳо мо адо шудагӣ буд, ҳозир гигабайт гирифтем, камтар ҳам хел шахсост. Азаматҷон, бародари меҳрубон, раҳмати калон, шумоам табрик. Не, мошин бозор вақтам шудагӣ не рафтам ба. Салом, Юсуфбек аз Питер. Ҳамаи шумоёнро бо иди фитр табрик мекунам. Илоҳо сеҳату саломат бошед. Муҳиббахон, хоҳари меҳрубон, ҳазор раҳмати калон барои суханҳои ширин, шумоям табрик. Ҳаматон ба ҳазор раҳмати калон. Одам просто саҳар кати бисёр буд, ҳозир одам анча кам шудагӣ. Курса мефаҳмем чанд будагиша, бародаро, ҳозир як мефаҳмем. Ва алайкум салом, раҳмати калон барои табрикот, шумонам ҳамотона табрик. Саломи ҳамаи шумо қабул. Аҳа, як курса ягон кас фаҳм? Ҳа? Ие. Интернетҳо мо адо буд, пул гузарондем. Бо интернет имрӯз шата безеб шахсос тарифаша дига карандакам. Худо хоҳад, иншоалло шуда миста. Ан кор кардисоз. Келин раиси хона. Не, шукри нест, дисетон худотон чӣ хел одамо бисёр. Салом алайкум, додар, иди шарифи Рамазон муборак ба ҳамаи ҳамшаҳриҳо, ба ҳамаи Фаридахон, хоҳари меҳрубон, ҳазор раҳмати калон, шумоям табрик. Ҳа, вей, шефи хонаро салом гӯ. Шефи хона ки ҳайрон. Наг, наг, гӯ, гӯ, ва шефи хона генерал гӯ, гӯ, фаҳмон ваён ве. Курс ҳозир мефаҳмем чандеша. Намедонам, хеле сиёҳ. Ва алайкум салом. Курс чанд? Ҳозир курса мефаҳмем. Салом Ниса, муборак. Раҳмат барои эфир. Заринахон, саломи шумо қабул, раҳмати калон, шумоям табрик. Миша, якта курса фаҳм ошно? Чӣ намекунам? Ани кӯчакати ва интернета фарқашайда ошноҷон? Я фаҳм? Сайри олуш карӣ? Курс 145 сомон будааст. Раҳмати калон курс ва саломат бошедон. Салому алейкум, ид муборак. Ва алейкум салом, раҳмати калон, шумоям табрик. Идофти куҷоя? Генерал назме? Генерал ва ин дафъа ку оям гӯ, оям гӯ, зе гӯ медонеми? Не гӯ, акао гӯ, вай оя не, ва ё генерал гӯ. Аме, маваки. Дава. Так, салом ба шаҳри Москва, ба шаҳри азизамо Конибодом. Саломи шумо қабул, ҳамотон. Намедонам, ани фудсити чанд. Ҳаво гарм. Конибодом тинҷи. Саломи гарми ҷӯшон аз Санкт-Петербург ба Конибодом. Саломи шумо қабул. Дигар ҷоя ҳатман прямой эфир не, ҳамчун наворба гиром мепартем. Бениҳоят хурсанд дида истодиям. Ҳазор раҳмат ба шумо, додари азиз, ҳамеша сарбаланд бошед. Фаридахон, хоҳари меҳрибон, саломат бошед. Не, касал нест. Агар касал буд, полни бозоро карантин мушуд. Майлаш барори кор видеои нав партофта истид. Ид муборак, ҳамшаҳриёни азиз. Гап нест, ҳатман мепартоем видеои нав ба нав. Ҳатман аз шумо лайк поделиться кардан. Аз мо видеои нав партофтан. Ва алейкум ассалом. Маша, раҳмат, дидои шумо кутям. Буд хату накунам. Хунҷидо ва женский ачхелда ман пурсам агар узр. Салом шумо назми идоки Тоирҷон. Салом бародар, дидои шумо кутям. Касал нест Конибодомад. Агар касал мебуд, одамо бозоранда намегашт. Чӯ ҷим шудӣ, ман навистагия нахондӣ. Хондам ку? Ассалому алейкум. Амин шумобойно, ид муборак. Раҳмат, раҳмат, ҳамотон ба салом. Гап нест, имрӯз наворба гирифтагӣ мепартем ҳатман нархҳоя. Қариб шинохтам. Салому алейкум, Байрамоқти раҳмат, Муродҷон. Салому алейкум, қандай sizlar, yaxshimi? Nurali, va alaykum salom, yaxshi, katta rahmat. Идоки табрик, шумоям табрик, раҳмати калон, Акзахон, саломат бошед, хоҳари меҳрибон. Шашлик ба битон. Қариб шинохтам. Илоҳим касал нешавад Канада, омин. Ҳамавақт дуо мекунем шаҳри азимо обод шавад, сарбаланд. Илоҳи муслим, бародари меҳрибон, гуфти шумо шавем. Не, карантин нест. Мактабу десятова карантин халос. Ассалому алейкум, ҳамватанон, шумо идо табрик мекунам. Далерҷон, бародари меҳрибон, ва алейкум салом. Шумоям табрик. Акзахон, ки табрик, курси тоҷик. Курси тоҷик 145 сомон. Гап нест, майлаш. Худо хоҳад навори наворо мо ҳаст. Бисёр хайрия съёмка кардем. Ҳатман навороша мепартоем. Ва шумо ҳамин лайк мондан, поделиться кардан, комментария кардан ҳеҷ вақт фаромӯш накунедон. Не, не, не. Кора чон кунем, кора намиҷа. Раҳмати калон, саломат бошед, Далерҷон, Ҷасурҷон. Аҳа, мешавад ва ё бехабар прямой эфири мо чақадр деси мо сад наздик будам. Салом, идо муборак шавад. Газ, солярка, бензин чанд пул шудааст? Худо хоҳад ҳамин газ, бензин, солярка дигар дигар ба навор худо хоҳад иншоалло мегирем. Ҳама тузуқ. Раҳмат Икромҷон, шумоён табрик. Аман 100 та лайк. Раҳмати калон. Гап нест, раҳмат. Ошно майлаш. Дига раҳмати калон, раҳмати калон. Ҳаво гарм, бале, ҳаво гарм анча, ҳаво зӯри зӯр. Салому алейкум, идоки табрик шумонам. Ҳархи гам назама прямой эфиран раташ. Ҳа, ҳаст, ҳаст. Намедонам, камтар интернетамо маззаш не. Человек паук идо муборак кунем дамои ҳам. Раҳмати калон, шумоям табрик. Не чойхона ӯзи ба корхезӣ кишем, бахя бигурез. Манзурахон ҳозир лайк вай шудагӣ, пулакӣ шудагӣ, барои ҳамин ҳеҷ кас лайк намонад. Лайк мондан намедонам. Ба фикри ман доллар нисбатан ба ҳеҷ кас лайк намонад. А, ҳама хел. Ва алейкум салом, хоҳари меҳрубон. Музаффарҷон, раҳмати калон, бародари меҳрубон. Мо лайк ки пеш аз даромадан. Раҳмати калон барои лайк мондагиҳо, дастошон ҳеҷ вақт бар накунад. Аман 100 лайк, раҳмати калон. 145 сомон. Анча пули бисёр кор мекунем. Ва ҳафт последний моҳ статистикаҳоша барои иминами Хуршед Хуршед ҳатман бародари мо мепартоем барои шумо, мебинед ки чанд сум кор мекунем аз ютуб. Марҳамат, навори навбати моро интизор бошед. Ҳатман барои шумо ҳар где-то як ҳафта, 2 ҳафта як бор именно барои шумо ҳатман мепартоем ки мо аз ютуб чанд сомон кор мекунем. Ман мондам лайк Шаҳнозахон, раҳмати калон барои лайкҳо. Гап нест, Москве мекунем сета халос ман надида. Ман шумо лайк мондам акаҷон, раҳмати калон бародари меҳрубон. Наимахон хоҳари меҳрубон, баъди прямой эфир ҳатман нависед, ҷавоб мегардонем. Инҷа сообщениҳо хеле бисёр аст, хоҳари меҳрубон. Ҷаҳонгир, раҳмати калон, дӯстам, шумоям табрик. Салом ҳамватан, ид муборак. Духтари ғариб, раҳмат, салом. Шумоям табрик. Салом, идоки муборак бошад. Гапа росташ гулия нафаҳмидам гапатона охираша. Ако як бо кӯчаи нишон гап нест, Фирдавсҷон, ҳозир нишон медиҳем курс. Курс 145 сомон. Пула кор кунӣ, чом кунӣ? Берӯз 78 пула кор карда, обязательно барои ҳамин ночоро кӯмак карда истодаем. Марҳамат, касоне ки намедонад, навори моро ҳатман бинад. Касе ки ночор аст, шароит вазбин дорад, ба онҳо кӯмак карда истодаем. Мана усто. Аҳа, яв бе. Ана хел. Хуршед, Хуршед, бародари азиз, ҳархела ин хел суханронӣ накунед, ки разблокировка мекунам, бахшиш, дига нависта наметавонед. Наимахон, саломат бошед. Салом, Санҷар Медиа, салом, барои кор омад, раҳмат. Шаҳноза якта реп курсҳо чанд шуд? Курс 145. Чанд пул кор кунид ош шавад? Манзурахон, хоҳари меҳрубон, раҳмат. Бисёри одамо фикр мекунанд, ки мо нормальный сумма кор мекунем. Хайр, мо аз ҳеҷ кас рӯс намекунем. Действительно, мо пул кор мекунем дар Ютуб. Мана касоне ки агар видео мои надида бошанд, мо видео хайрия, некӯ ва некӯкорӣ номаш, марҳамат, даромада бинитон. То қадри имкон аз шоти худо мо хайрия карда истодаем. Так, ҳамотон раҳмати калом, идофи табрик кардагитон ба. Кунибодоманда вирус нест. Кунибодом зӯр. Ҳамотон ба раҳмат, идофи табрик расидитон ба. Муроҷон, раҳмати калом, бародари меҳрубон. Баъзе одамо намедонам чӣ бахилигӣ мехоҳанд барои мо, барои чӣ ин хел. Барори кор уко видеота дидам, ёрдам карӣ, баракаёв. Берӯз 78 раҳмати калом, бародари меҳрубон. Худо хоҳад, мо на только дар моҳи шарифи Рамазон, дар дигар моҳҳо ҳам обязательно хайр мекунем. Шароиташ вазбин кӯмак кашидагӣ будитон, як оила ва шароиташ вазбин ёрдам кара мекунитон. Гуля, обязательно ёрдам мекунем барои шароиташ вазбино. Баъди прямой эфир, агар хоҳед, дар имо, Вайбер, Ватсаби мо нависед адрес, фалон фалон, мо мерем. Действительно, шароиташро, ҳамон одами устодигитона шароиташро мебинем. Агар дар ҳақиқатанам рост бошад, мегирем, харид мекунем, ба навор гирифта дар Ютуб мепартоем, ки то ки дигароям бинад. Ҳозир ба навигариш чи, ҳавоҳо гарм. Берӯзако шинохтам, саломат бошед. Ба падару модаратон раҳмат, чаро ба дастёрӣ расонсоли пули. Раҳмати калом, мебахон. Ҷон, раҳмати калом ҳамотон ба, табрик кардагиотон ба. Орда нархша намедонам, курс 145 сомон. Ассалом. Раҳо ҳоли кушода намешавад, намедонам, кушода шавад, ҳатман мегӯям. Шӯр қорқон ба кайба меед? Худо хоҳад, ҳаракат карда мерем. Ид муборак, рӯзи нав бароятон хурсандӣ бисёр мекунад. Раҳмати калом ҳамотон ба. Авиакасса ҳоли руст. Раҳмат шумо мешавам, саломат бошед, хоҳари меҳрубон. Так, ҳар як съёмка кара наметавонам хонда. Бале, Муроҷон, баъзе одамои хеле гапа намедонанд. Ҳазор раҳмати калом барои мефаҳмидагиҳотон. Санҷаби, ид муборак, илоҳӣ ҳамватон табрик, илоҳӣ соли дига бо худои меҳрубон ҳамаи. Раҳмати калом, Шерзод, шумоям идоки табрик. Полвон рӯши видео не ка. Хуршед, Хуршед, бародари меҳрубон, агар мо нагирем, вай намешавад. Кушко авзша паст кун. Ҳама идеяи худаша менависад, агар мо ваюна нагирем, намешавад. Бояд ҳатман гирифтан дар кор, ки Баъзе ами шумо ман мусофирангиҳо намедонитон, ки агар ман рӯша нагирам, вай одама намешиноситон, вай действительно касал ё касал. Бисёри ҳозир мошенникҳо бисёр шудагӣ дар ҳамин сайти ютуб, мошенникҳо бисёртар шудагӣ. Барои ҳамин мо то қадри имкон рӯяҳошонро нишон дода, ҳар як оминошона барои ҳамин шумо мусофирҳо мегирем мо. Ҳеҷ шудагӣ карантин нест. Азизахон Индия 61 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хоҳари меҳрубони мо, хушомадед. Салом аз Питер, ид муборак бошад, барори кор ба шумо. Фарин, хоҳари меҳрубон, раҳмати калон. Так, мо бояд якдигаре дастгирӣ кунем, ҳама блогера подписать кунем, зиндагишон пеш меравад. Шавкат, бале, дастгирӣ ҳамин аз шумон як чиз: лайк мондан, поделиться кардан ва наворҳои моро дидан. Аз шумон ягон пул намеравад. Аҳа, бо ягон музика намо, ман прямой эфир сар достям. Хуршед, Хуршед, полвон рӯша съёмка накун, хайр кунӣ. Ин як хоҳиши шумо аст. Бисёри хоҳиши одамо полни мо ҳамон одама навор бигирем. Салом ако, истифода кай мерид съёмка? Худо хоҳад насиб, иншоалло мерим. Бисёри одамо Хуҷанда илтимос карданд, ки ба навор гирем. Навор гирифтем, ҳатман мепартоем навораша. Бисёр ҳозир хайрияҳо мо ҳаст, ҳамона загрузка карданомо лозим аст. Баъди ҳамин хайрияҳо полни дига ҷоҳо мактабҳоям съёмка кардагӣ мепартоем иншоалло. Гап нест ко, барори кор, саломат бош. Идокти табрик ҳамватанони азиз. Беҳрӯз бародари азизи мо, шумоям саломат бошед, ба шумоям барори кор. Ани банка намедонам, ани кӯча 145. Ҳаммотон ба раҳмат. Азизахон салом. Бародар. Просто камтар ани ман интернетам шах шуд. Ҳатман ҳаммотона мехонем. Барои чӣ намехонем? Ҳаммотона обязательно мехонем. Просто шумо бисёр, ман як нафар аз ҳаматон бахшиши калона. Кам бошад ҳаматона мехонам иншоаллоҳ. Так, чуа укоҷон сообщени мана намехонед ё ки хафа мешумо? Бародари меҳрубон, мо аз ягон чиз хафа нестем. Шумо на 106 нафар, ман як нафар ҳастам, ҳатман мехонем обязательно. Ҳамотона табрик бо як бори дига. Салом ака, ҳамин бизнеси шумо чанд пул дар кор? Мо нафаҳмидам гапа, сино точка тиҷи гапа росташ нафаҳмидам. Ӯзбекистони битон чӣ хел ёрдам мекунад? Ёрдам мекунем. Худо хоҳад иншоаллоҳ, барои оне ки мо дар навор мегирем ҳар як хайромоя, шояд дигар дар шаҳри Конибодом боз як блогери нав аз мо дида ибрат гирифта блогерӣ ҳамихелӣ кунад. Бародарон, мо барои ҳамин мехоҳем, ки чем як нафар, як 5 нафар, 6 нафар блогер дар Конибодом шавад, анча шароити Конибодом хеле хуб мешавад. Гап нест, ҳатман навори Конибодом ҳаст, мепартоем барои ҳами шумо. Гап нест, битавои техника ҳатман мегирем. Бисёри бародарон мо хоҳиш карда студиям, ҳатман мегирем обязательно. Вале ҳамотон дониста гап занедтон хеле хуб мешавад. Бале, азизахон даромадагӣ, салом ҳамшоҳирони азиз, ид муборак ҳамотон ба раҳмати калон. Бародар хабар набарад, мояхон гап нест, мехонем, обязательно мехонем. Раҳмат, хайр қабул кунад илоҳим. Салом бародар, иди Рамазон муборак бошад бародар. Раҳмати калон бародари меҳрубон, шумоям табрик. Салом алейкум. Ва алейкум салом бидуко. Динамик чанд пул? Баха газ накам, куман прямой эфиранда. Азизахон Индия 100 рубл ба мо рой кардан. 40 сом нашуд динамикчои майдича. Салом Питера. Гам нест, ҳозир кӯчаи нишон метиҳам ҳамотон ба раҳмат идо ки табрик расигитон ба. Раҳо русмия неш душанбе рӯз гуфта шунидам. Раи Конибодом Хуҷанг шудаги ашт шайдон шудаги дар чи намедонам. Салом. Муборак бошам шайдон ҳаматон ба раҳмат барои табрикот. Ҳамотона табрик. А? А? Чанаша тиям? Чанаш такор ко? Не, музыка монда гӯш кардам. А, ту проверка ме? The Bluetooth device is ready to pair. Ман музыка партом. Питер идотон табрик ҳамотон раҳмат барои табрикот шумонаам табрик. Гапҳои рост дигар блогерро бинанд ибрат. Бале, мехоҳем ки дигар блогерҳоям дар Конибодом пайдо шавад. Конибодом тинҷими вирус монда нестми? Не, вирус шукри худованд нест. Ҳозир ман камтар ми студиянда камтар ҳозир мекорама шавам, барои шумо бозорро нишон медиҳам, марҳамат мебинитон. Мана дута пафтам проверка кунитон. Ва алейкум салом. Шурхону равид, илтимос гап нест, ҳатман мерем, обязательно мерем. Салом Исфара. Чанд шуко? The Bluetooth 35 device сомон. is ready to Нанги pair. 35 сомон. Бе маска мумкин. Бе маска ҳам мумкин. Накун просто студиянда нафас Aux olдаш input камтар. mode. Пас кун ком не? Так. Навор мегирим барои шумо мепартоем. Самезахон вирус чун дар Конибодом. Ҳади прамои ҳатман нависом, ман The ҷавоб Bluetooth мегардонам. device is ready to Нархо pair. наво нағз. Music play mode. Хонсудиам аячи гурухсора аячи дуни ҳама пасар ку ани ҳамаи хонсудиам шумо бисёр ман як нафар ҳастам, мана туғри фаҳмитон. Аз инҷа дига салом ҳамотон ба сад бор навис. Бахшиш агар ҷавоб надига бошам, ҳатман навистон ҷавоб. Пас кун эй! Раҳмати калон. Бале, ҳаво гарм аст. Просто кун як якдигари отон ки гав задаситон сообщение бисёр бародаро ва хоҳарои меҳрубон. Раҳмат ҳамеша омад ёратон бод. Ҳеҷам монда набошед рӯзҳои таъмиртон барасида. Бахтияр бародари меҳрубон, раҳмати калон. Илоҳим шумоям дар дил чӣ орзуе дошта бошед, ҷомаи амал бошад ва бори дигар ид муборак барои ҳаматон. Илоҳи мунаввархон гуфти шумо шавад. Ид муборак ба ҳама, раҳмат. Ва алейкум салом Конибодом. Конибодом курс 145 сомон, чанд градус намедонам точно. Конибодом бахшиш Музаффарҷон ӯзбек намедонам, бародари меҳрубон ба шумо чӣ гуфтания намедонам. Ид муборак ба ҳаматон, раҳмат. Флешка кити вайне? А? Флешка гирифтиме? А? А? Бе флешка дидиме? Ман флешка вакри гуфтиям. Так, ах. Илоҳим Исмоилҷон гуфти шумо шавад. Конибодом вирус нест, не дар Конибодом шукри Худованд вирус нест. Ҳозир ман бозорро нишон медиҳам, ҳама апаи савдо. Так, сур авиакасса кор кардисаст ми? Не, авиакасса кор кардисагиш не. Конибодом вақт ба пеш шерои наро раҳмати калон. Савдо чӣ додар одамо гаронсосми? Бале, шукронаи Худованд, сад шукри Худованд мегӯем ба доди нододаи Худованд. Раҳмат, саломат бошед. Ҳозир мана ман даши як кам ҳамотон ба. Не, нест, мана ҳозир худотон мебинедтон ки чӣ хел одамо дар бозор бисёр аст. Мана чӣ хеле ҳамотон дисодитон, агар вирус мебуд дар Конибодом полный карантин мешуд. Айни ҳол дар Конибодом карантин нест, только мактаб нест, то карантин пешгирӣ карантин шудагӣ. Ассалому алайкум ако, ман Конибодом чӣ хел? Ва алайкум салом. Конибодом шукри Худованд нағз. Гап нест, мунаввара хоҳари меҳрубон, обязательно барои мусофиро ҳатман ба навор гирифта нархҳои билета ҳатман мепартоем. 50 сомон. Худо хоҳад иншоаллоҳ ҳаматон мебитон. Салом алейкум баҷои. Салом алейкум бачаҳои Кумсангир аз Россия. Саидҷамол ва алейкум салом. Курс 145 сомон. Салом алейкум, ид муборак. Ватанон Акмалҷон, ва алейкум салом. Шумоям табрик идокате. Илоҳим наваш вирус Аллоҳ. А як чанд буд бе? Аба аҳад бе телефон кара фаҳм. 20 15 33 телефон кун. Салом Конибодом тинч. Намоз шудагиш нерам. Калон саломат бошед ҳаматон. 145. 918 20 15 33. Точно намедонам чанд градус ҳозир. Салом шумо назми намегирӣ ҳайби. 20 15 33. 93 не 15 33. Конибодом ҳозир ба навигарӣ нест. Наз раҳмат, шукри Худованд. Брати ман таксинда ҳаянми. Не, нестиям, ана нестиям. Лахма 60 сомон ба фикрам хато накунам. Салому алейкум бародар, хоҳаро, иди Рамазон муборак. Раҳмат. Гап нест, ҳатман баландтар гап мезанем. Салом ако, идои Рамазон муборак. Раҳмати калом. Так, браҷон, як муалли қазоқона прямой эфир кунед. Бахшиш, Алиёрҷон, прямой эфир карда дигар ҷоҳое наметавонем, только навор гирифта мепартоем. Ид муборак аз Санкт-Петербург. Раҳмати калон. Салом, намоз хонда шудӣ? Не гуфта шунидагӣ будам, точно намедонам неки. Салом аз Москва ба Канди Бостони муборак. Раҳмати калон. Салом, лайк монитон азизахон. Бале, лайк мондан ози ба фикрам плаки шудагӣ. Салом алейк ако, ид муборак. Раҳмати калон. Ва алейкум салом. Шумоям табрик акои блогер шудид. Монко молодец, некин кам занед. Хай акун ами хеле будааст. Ҳозир овоз камтар мана баландтар гап мезанем. Ва алейкум салом. Шик Муминович. Салом бародари меҳрубони мо Шарафҷон Урунов. Укоҷон, ман онтиш муба пул гузарон чӣ хел партом илоҳи саратон. Так, ба Сбербанк медароед, платёже ҳаст, медароед, зарубеж ҳаст, зарубеж медароед, Душанбе Сити по номер телефону медароед, номери телефони мо +992 98 867 94 94 аст, бародар. Ҷӯраев Санҷар Ихтиёрҷонович, чанд суме ки хайр мекарда бошед, марҳамат, бародар, баъд скриншот карда рой мекунем. Не, як поинем бен мекам. Баъди прямой эфир ҳатман комментарий кунитон, дар бораи телефон суҳбат мекунем. Раҳмати калом ҳаматон ба. Раҳмат Шалохон, салом, шумоам табрик. Салом аз Самара, саломи шумо қабул, салом кунидом идо кити раҳмат, идои шумо ва алайкум салом. Гап нест, баландтар гап мезанем, бародар. Билет, ҳамин билет ҳозир нест. Зим гойдака? Дискофта найме? Нимо диски нест кирге ка? Не, ка, не сомондига. Бози ҳайме ҳадам пойнанда? Аҳа. Ве. Аҳа, ам пойнан бози ҳайме нестме? Бози мана. Ам бени чи ака? Ам бени я маъқул куни чи ака? Так, бародар, ту ганда зур идокти, табрик. Раҳмати калом, бародари меҳрубони мо Шарафҷон, шумоам табрик. Так, бародарони меҳрубон ва хоҳарони меҳрубон, як чизро бо шумо ногуфта намонам. Азиза Индия ҳастанд, хоҳарони меҳрубони мо суруди индискӣ мехонанд. Марҳамат, касе ки намедонад, дар канали Азиза Индия подписаться кунед ва аз навигариҳо бохабар бошед. Шикони казокон ҷарба салом худам борец. Гап нест, саломи шумо мерасонем, Диловар. Курс чанд имрӯз? Курс 145. Бозори Конибодом вуҷуда. Хеле фаҳмонам ин гиҷода. Гап нест, Сабина хоҳари меҳрубон, ҳатман ҷавоб мегардонем. Кадом саволтон ба ҷавоб гардонем? Бародар, Редми чанд пул? Бародаро, хоҳарои меҳрубон, баъди прямой эфир ҳатман нависон, нархҳои телефонро ман ҷавоб медиҳам. Бозор бале кор карда истодааст. Инстаграм ҳай меко, бале, Инстаграм ҳаст. Санҷа бо ҳарфони англисӣ менависед. Салом бошед. Бевай мен ёмикӣ мен инструментро ширеграф мекунадам. Ман намедонам ин чизро вообще. Не, ка. Так, салом бошад. Ид муборак, Аллоҳи меҳрубон рӯзаи доштагӣ қабул гардонад, замонҳои тинч ва бо аср илоҳӣ мешаваду ҳама мусофирон соҳу саломат раванд. Ҳасанҷон, илоҳӣ гуфти шумо шавад. Салом, Кунибодом. Айни ҳол дар Кунибодом навигарӣ нест. Аренда мешавад баланд не. Салому алейкум, ид муборак, раҳмат Рома. Ваалейкум салом, шумоям табрик. Курси имрӯзина 145. Шарафчи Гурунов, обязательно, бародари меҳрубона. Сухофрукти буд ба фикрам, сухофрукти ки шуда ба навор партофтан, обязательно ҳатман мепартоем. Телефони нав гирифтем, обязательно барои ҳамаи подписчикони ман мепартоем, обязательно подписчикони ман дастгирӣ мекунанд ҳамаи шуморо. Не мешавад, Шараф бародар, мешавад. Азизахона, хоҳари меҳрубон, 40 рубл гузарондан. Ҳазор раҳмати калон, Азиза Индия, хоҳари меҳрубон, барои дастгириҳо ҳазор раҳмати калон. Билет ҳастми? Не, билет ҳозир айни ҳол авиакасса кор накарда истодааст. Саломи шумо қабул аст, Музаффар. Салом аз Москва, мо аз Хистеварза. Саломи шумо қабул аст, Далел. Далер. Фрешка дӯкон ҳоли ҳайми арендава бале ёфт мешавад. Салом, раҳмат ҳамватанам Идоки, табрик. Мешавад, Фарид, обязательно мешавад. Валейкум салом, мешавад, обязательно баландтар гап мезанем барои оми шумона. 600 сомон сар мешавад дар ин бародар. Мураҷон, ид муборак, курс чанд шуд? Раҳмат, иди шумоям муборак бошад. Дар курс 145 сомон. Раҳмати калон ҳамотунам, табрик. Саломи моям расонид хистиварз. Аз номи Далерҷон саломи гарму ҷӯшон ба Хистиварз. Салом аз Москва, муборак бошад. Раҳмати калон ҳамотунам, бо як бори дигар табрик. Праздником поздравляю тебя всегда. Я подъезжаю тебя и все время видео смотрю. Удачи. Сарвина, огромное спасибо вам. Додари азизи, Рамазон муборак. Фая, раҳмати калон, шумоям табрик. Чӣ кунам, бародар? Чӣ мешавад, бародар? Раҳмат, салом, шумоам табрик. Лучше мен вая бурда диска бемал установка кунед на флешка. Диска вот беру гиред, ҳамин шахси мафтофтонда ҳайде. Чун мобин кофе накунед, ку дискофе накунед, ку ҳамин шахси мафтофтонда ҳай. Номерама нависа гиред, брат. Ман дивидирома фаҳмида, шумо телефон бикунед, бегӯ не, ман шумо фаҳмида нархша мегӯям. Хонанда ҳай бево. Бемалол кену тамошкара хоҳидага мешинед. Вай через кадом программа ба вакара гирифтан накарде? Мен Windows ҳам ту патидига худаш қабул намекунад ку. Ин флешка тайёр мекунед ку чизе. Рам ҳами ёфта нашсосам. Поиск ба Санҷар Медиа нависед. Кадом флешка ме? А. Майнаш флешка тунати? Вақте ки Инстаграм медароид, поискаш ба Санҷар Медиа нависед, дар главни расми худам ҳаст. Не, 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 ама 100%. Санҷарбек як ҳамон дӯкона нишон медиҳед, моям тамошо кунем мумкин бошад. Мешад, вай дӯкон ин тарафонда нест, вай тарафанда ҳаст. Дар тарафи Гулистон дӯконҳо ҳаст. Что новое кунибодом, ми брат? Ҳозир кунибодом манда навигарӣ нест. Салому алейкум, соҳиби иду муборак шавад. Раҳмати калон, Берӯз, шумоям табрик. Бале, Ҷасурбек номи ман. Так, бародари азиз, шумо телефонҳоям мефурӯшед? Бале, телефонҳоям мефурӯшем. Салом, ҳамватанони азиз, ид муборак аз Питера. Ҳамватанам табрик. Не, Ютуб. Wi-Fi киде, бародар? Бе Wi-Fi сивя чиз намешавад. Так, желаю всем крепкого здоровья. Навид, раҳмати калон, телефон гирифтем, блогер. Бале, телефон гирифтем. Телефони худамро гум карда будам, телефон гирифтам. Дӯкон гуфтиам, студия гап нест, ҳозир нишон медиҳам. Салому алейкум, ва алейкум салом. Изе? Не, вай нест. Не, вай худаш китем фурӯшад. Не, вай худаш китем фурӯшад. Тарафи зарбета съёмка кардагӣ ҳатман мепартем. Иншоллоҳ вақт бошад, худо хоҳад, ҳамин камтар наворо мо ҳаст. Неку ва некокорӣ худотон медонитон, ҳамун наворо мо ҳаст, ҳамон ҳамаша партохта шавем, баъд дига видеоҳоя ҳатман мепартем. Привет, ко телефон Samsung бародари меҳрубон, баъди прямой эфир ҳатман чизе хоҳишӣ дошта бошед, нависед, ҳатман ҷавоб мегардем. Бале, ҳамунам гум шуд. Бо ҳам хелак гирифтам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародару хоҳарон, муъмину муъминон, рӯзи саиди муборак бошад. Аллоҳи бузург ҳамаи шуморо имонтона мустаҳкам гардонад ва охирин ба хайр боз. Раҳмати калома. Бале, Wi-Fi ҳаст. Мана марҳамат ба канали Азиза Индия пайваст шавед. Бале, телефонам таъмир мекунем. Кай роҳҳо кушода шавад, ҳатман хабар медиҳем. Раҳмат барои подписаться кардагитон, хоҳари меҳрубонам. Санҷарбек, iPhone Redmi не, ман iPhone ба гапа росташ шам не. Redmi Note 7 гирифтам. Ани худам хелак, ани худама гум кардагӣ будам. Ба ман Redmi Note 7 маъқул аст. Барои съёмкаам нағз. Барои мен Redmi Note 7 гирифтам. Лайк монитон. Бале, нав даромадагиҳо лайкта зер кунитон. Санҷарбек, якто одати нагзартон, смси ҳамаи намонда мехонед. Приятно. Азамат бародари меҳрубон, агар нахонам ғурбат сар мешавад. Ҷасур блоги зиқ мекунед, бародари меҳрубон, шарафчек зиқ нашавад, бародари меҳрубон, ҳатман видеои туро ба YouTube мепартем, ҳатман. Пинҷо ҷои симкарта кор намекунад, соз мешавад. Бале, мешавад. Худо хоҳад, Кунибодом навигариҳо ҳаст, камтари дига мондаги зданиҳои баланд башташсоз. Ҳатман иншоаллоҳ буд шавад, ба навор мегирем, мепартоем. Кунибодом мебинитон. iPhone 11 Pro гир ними чор каси ман мекунад. Шарафчек, худо хоҳад насиб подарка аз шумо мешавад, бародари меҳрубон, iPhone 11. Санҷарбек, Кунибодом. Бале, кор мекунад. Салом, Санҷар медиҳӣ авиакасса кор кардисум билето ҷимми авиакасса кор кардисум билето ҷим ҳатман кор кунад, ба шумо хабар мерасонем. Ҳа, не усто унҷанда. Мана усто. Укоҷон, шумо барои кор вақт намехоҳед прямой эфир кунед? Гап нест, ҳатман прямой эфир карданистем барои ҳамаи шумо. Ассалому алайкум, ид муборак. Ва алайкум салом. Шуморо табрик идоки. Саволи ман ба ҷавоб надодед. Набиҷон, бародари меҳрубон, якча тама сообщениҳои хонсиам наход, ба саволи шумо ҷавоб хоҳад. Иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. Санҷарбек, худованд нигаҳбон аз Москва, саломати рамиҷашон. Раҳмати калом. Маша, саломи шумо қабул аст. Курс 145 сомон. Брат, папка якдукара пафсудима? Аку ман намедонам, ман ягон бор установка накардам деки. Ман умуман ягон бозӣ накардам. Марҳамат, мана Азизахон Индия мой канал навистагӣ ҳамто мин ютубашон ҳамто зер мекунед, медаро подписаться кунед, он дастгирии мо як подписаться кардан, аз подписаться кардан пул намераванд, дӯстон. Так, дар амони Худованд бошед, ҷигар. Маша, хоҳари меҳрубон, раҳмати калон, саломат бошед. Агар кор карда истода бошед, барори кор хоҳонам. Салом хонаводамиҳо, ҳамаро саломи оташин аз Ӯзбекистон. Идо муборак бошад. Саодат хоҳари меҳрубон, саломи шумо қабул аст. Ҳазор раҳмати калом. Худо хоҳад, иншоаллоҳ прямой эфир мешавад. Ҳаракат мекунем, мешавад. Чон кунӣ? Ид муборак бошад, ака. Салом шумоён ба ман. Диска нескараги. Он азака дурустме, қара зӯрме. Раҳмати шукри Худованд мешавад. Пешина анча арзоне. Не, карантин нозиба ҳаст. Айзахон ҳамҷанда. Акун нависта ман нафаҳмидам ин хел гапҳое. Бародари меҳрубон Коннор. Маъқул набошад, бародари меҳрубон, бе ягон гапи қабеҳ маъқул набошад, ба прямой эфири ман надаро, бародар. Ассалому алайкум, Санҷарбек, идо муборак, додар, курс чанд? Ва алайкум салом, раҳмат, шумоён табрик. Курс 140. Раҳмат. Канали марда ҳамин. Марҳамат, мана ба канали Азиза Индия подписаться кунитон, то ки аз навигариҳои Индия бохабар бошитон. Салом Азизахон, шумо сурудам мехонед? Бале Азизахон, сурудам мехонам. Инҷа чиз гузашт, ақла менеша пахтон? Ман дигар чиз мехонам, интернет ба корам хос. А, фаҳмидам. Ҳозир диски одама пахтон. Мана гузашт ҳозир ту диски минам вайдо. Музикаи кушве? Музикаи куши навад. Мехафтон, мехафта. Салом шуд. Ҳоли ҳеҷ кас намедонад кай кушода мешудаги шавад, ҳатман кушода мешудаги шавад, хабар медиҳем. Саломи шумо қабул. Бале, номери имои мо ҳаст 98 858 39 39. Анна, салом. Муқаддас чотта Р. Як то ҳафта дута С. Баролаш. Так, ассалому алайкум, ид муборак шавад, падару модар, аҳлу оилатон табрик карамонед аз номи ман Худо ҳамаи ватанаш расонад. Манзурахон, хоҳари меҳрубон, ва алайкум салом, раҳмати калом барои суханҳои ширин, шумоям табрик. Як то ҳафта буд? Як то ҳафта. Привет из Ленинграда. Привет. Так, салом Юсуфбек. Хайр, инҷа камтар кора мо бисёр, мана чӣ хеле худотон дисетон бисёр навор гирифта истодем, хабаргирӣ рафта эфир ҳастам. Дар имо суҳбат карда наметавонам бо шумоён, бахшиш, телефон ба имо телефон накунитон, бахшиш. Конор Макгрегор Муҳиддин, писари ки шумо шинос буинда, нафаҳмидам ино ба кӣ гуфта истодам. Укаҷон, шумоям ёрдам чӣ дар кор неме? Майла. Салом Санҷарбек, ман ба нависед. Ман известный человек Санҷар медиа, ман ба нависед ин даф кайба прямой эфир мешавад рӯзи соаташа айни ҳастме. Известный человек не, бародар нест. Кай вақто мо шавад прямой эфир садостем. Мана камтари дига вақто мо ҳаст, камтар суҳбат мекунем, баъд прямой эфир адо мешавад. Раҳмати калон дида хурсанд шуда ин кӯча аз об нест. Ба ҳамшаҳриёни шаҳриёи азиз салом. Чӣ хел нағз кунибудом рафтагӣ бо ин шудам. Наргизахон, саломи шумо қабул. Худо хоҳад видеои нав ба нав интизор бошед, ҳатман мепартоем. Суратҳоям тайёр кара додидми? Кадом суратҳое, бародар? Салом, курс 145 сомон. Битом, шумо за хизмат мекун. Майлаш, телефон бим ё флешка бим? Телефонтон чӣ? Салом. Озам ту худой холӣ шавад майлаш не? Озу флешка чиз гузашт соф сакам ту. Холӣ шавад майлаш ме? Меҷон саломат бошед. Имсол чӯй мешавад мекунӣ бодом худо хоҳад иншоалло мешавад. Ҳама чизай бародар. Ани кӯча 145. Ака мада кулуш тип. Бародари меҳрубон бахшиш раҳмати калом. Саломат бошед. Рӯзи 8 май хонумова рафта модарамро табрик кардагӣ будид ку гирифта будид ама тайёр шудми. Шинохтам. Так, пагоҳ насиб бошад, худо хоҳад ба номери мо занг занам, аз студия омада гирам. Салому алейкум, саломи шумо қабул. Зардолҳо пухт. Гап нест, ҳатман берина нишон медиҳам. Камтар ҳамин корро нашавам, берина нишон медиҳам, баъд прямой эфира мекушам. Ани банка намедонам чанд шудагӣ. Салом муборак, Рамазон раҳмат. Салом шумоям табрик. Салом аз Новосибирск, шаҳри азиз. Чӣ хел кунӣ бодом, сар шукри Худованд нағз. Не, бахшиш кулуш дода наметавонам. Карантин намедонам то кая. Шумо кӣ? Ман нашинохтам. Номи худатона гӯед, номи укатон диде. Номи ин мактӣ мебурондагӣ Аҳад. Аҳада гуфта истодидме? Айзахон ба чӣ хел дорад? Агар касе ки дар ҳамин даромада наметавонад дар сообщение истода зер кунитон, на дарол агар дар поиски YouTube Азиза Индия нависто мебурад, марҳамат видеошона дида лайк, поделиться кара, подписаться кунитон. Салом. Номи шумо Самара ТВ, номи шумо зе, ман як пурсам ба ҳангоят номери имоша медиҳам. Аҳа, аҳа, Самара ТВ вая Зайнурая акош будаян номери туя пурсидиян тиами имоте 918 20 15 33 номашон Нурмонҷон будааст. 20 15 33 номерашон. Салом раҳмат, дидои шумо кутиям. Табрик ҳамотуна. Иди Саиди Фитр муборак, бародари меҳрубон. Андрей, бародари меҳрубон, раҳмати калон, шумоям табрик. Раҳмат ако шуд, саломат бошед. Самара ТВ. Бишунам чӣ телефонтона? Зе нишон диҳам. Клипҳои сборни ҳаяни ӯзбекиам ҳайни ки. Клип партоме? Ҳа. 1 гигабайташ бародар 5 чихе? 1 гигабайташ ин 2004. Чихе? Чақадар ки чандта шуд? Ман на. Сахта зои. Торхуна сахта. Ҳай шумо? Ҳа? Бо бегам. Ҳа, ҳай. Ҳамон партои. Чил сомон. Зиша? Навонда? O'zbeki untu terma patom onaman bira. Hamon ҳамаш o'zbek да хо. Мани банка намедонам банк чанд. Так. Мегам салом бошед бародар Боби. Так, куни будом 80 ӯзбеко. Барои подписаться раҳмати калон. Чиз салом. Не. Зеба? Ҳозир ман вай кунам прямой эфира кушам сӯ медарем. Ман шах меша ҳозир ман хайр гумам. 40 сомон клип ҷамъ. 1 гигабайташ 5 сомон. Бародар, як бор вайфай ба чанд пул мепартоед? 170 сомон 90 гигабайт. Ҳамотон ба бародарон ва меҳрубои бародарон ва хоҳарони меҳрубон, ҳамотон ба хайр. Худо хоҳад, иншоалло бо прямой эфиро мешавад. Дар паноҳи Худованди меҳрубон бошедон. Ҳамотон худотона эҳтиёт кунедон, худро ҳеҷ вақт танҳо ҳис накунедон. Худо хоҳад, касе ки ягон ҷой дидан мехоҳад, ҳатман комментарий кунедон, иншоалло ба навор дурон мепартоем. Ҳамотон ба хайр, саломи ҳамаи шумо қабул. Як бори дигар моҳи шарифи Рамазон ки табрик. Ҳамотон ба хайр, дар паноҳи Худованди меҳрубон бошедон.